хали кунем. Охи, рафтесам, охи, чанд ҷо шуд, осхоли рафтесам, хай, нишидестай. Аммо доброван банко. Во, и бо зангири аймоду мерафтай? Ҳо. Э, биё, шифамонда. Ассалому алайкум. Ҳамтон гӯш кунед. Ассалому алайкум, дӯстони азиз! Гиви сев сар шид. Ҳами видео дия лайк монед ва история кунед. Подаркҳои моро нигоҳ, чия: як роксеб рӯи хотири Абубакр, дута планшети калони хушрӯе, ки ганҷта камер дора, нигоҳ чанқай, сета пилти сенсорне, ки орзуи ҳар як занҳои тоҷика, ва се телевизори LG, ки яке ай беҳтариношай, ранги компютерай мишко дора ва телефониай, метавонӣ, ки телефон китам истифода. И 4 соат, ду наушник, фақат барои одамое, ки бисёр комментария мекунанд, комментариҳошон лайк бисёр мегиранд. Подаркҳое, ки шумо мебинед, ҳамаш бесум барои шумоанд. Мо ай Худо метарсем, дурӯғ намегем. 6 рӯз пас, рӯзи 9-ум, саати 9-и бега бо вақти Тоҷикистон, иншааллоҳ, яке ҳами соҳиби ҳамиё мешӣ. Фақат як кор мекунӣ: ин ҳами сайти ма медуроӣ, 88 подписчики ҳастай, инем 88-ра як табиата подписаться мекунӣ, тамом. Иншааллоҳ, ҳами 6 рӯз пас ма худам ҳамиёро даст метавам. Ин ҳами ҳози дуро як минути вақт ҷудо кунӣ, ин ҳами 88-ра подписаться ка, тамом. Иншааллоҳ, ҳами 6 рӯз пас ма худам даст метавам дар ҳамон.